Салом алейкум бародару апо хоҳарои азиз. Имрӯза видеои мо дар бораи продалид регистратсия. Оё ай 15 декабр бо продалид мешида боша регистратсияи мо автоматически ё ки не? Патента меспорем ё не? Ҳамаи ҳами хабарҳо дар видеои имрӯза мешавад. Мо як бародар да занг мезанем, ҳамаша ҳами хел прамой мемонем, гап мезанам, шумо гӯш кунед. 1 минут ози ма зангш мезанам. мо мехоҳем якчанд саволои бачаҳои муҳоҷир дар ҷавоб бидем. ба ҳамин хотир бо диққат гӯш кунед. фикр мекунем ки ба шумо ҳам ягон манфиаташ мераса. ҳамаи ҳози ҳамаи бачаҳои муҳоҷир саволи аввалин дараҷашон ҳамин аст ки баъди 15 декабр чӣ мешавад. бачаҳо ҳама саросима набошен ва бо диққат гӯш кунен, ҳамаша дар ҳамин видео мефаҳмед. мақомотҳои дахлдори Федератсияи Россия доир ба ҳамин масъала корҳои ҳуҷҷатиро ба роҳ мондагиянд. ҳатто мегӯянд ки 70% корҳо, 70-80% корҳо ба анҷом расидагиаст. ҳамин продлите ки ҳамин дафъа мешавад, ҳамин фармони Путина ки продлите ки ҳамин дафъа мекунанд, продлитҳои пешина, яъне 2 дафъи пешина 3 моҳӣ продлит карда шуда буд. ин дофъ бояд 6 моҳ продлит шавад, яъне то тобистона бояд продлит шавад. не ки дар ҳамин ҷа шумо саросима нашен, перепутат накунен. фақат ҳозир дар ҳамин масъала кор кардесанд, оли қонун ҳамин чиза тасдиқ кардагӣ нестад. мумкин бо баъзе тағйиротҳо ворид кунанд. ба ҳамин хотир ҳоло саросима набошен, вақтам ҳоли камтар зиёдтарам ҳастад. шумо метавонед ки боз ягон информатсияҳое ки нав кашид, мо ба шумо ҳатман мерасонем. дигам саволе ки ҳамин бачаҳои муҳоҷир метавонанд, саволам нест, як масъалаи биге мешавад. дар вақти ҳамин пандемия ҳама бачаҳои муҳоҷири мо ки ба Тоҷикистон, агар бачаҳои ӯзбекҳоам гӯш кунанд, ба Ӯзбекистон рафта буданд, як маълумот аст ки ай моҳи марти 370 чанд, қариб 400 000 муҳоҷир ба Тоҷикистон рафта ва баргашта наметавонанд. омадан мехоҳанд, баргашта наметавонанд, сабаби границаҳо маҳкам буданд. ба ҳамин хотир як сабаби асосӣ аст ки бачаҳои мо ба Федератсияи Россия омадан наметавонанд ва роҳҳо ҷустуҷӯ мекунанд ки яъне чӣ хеле ки набоша ба Федератсияи Россия дохил шаванд. ба ҳамин хотир 3 роҳро истифода мебаранд ки ҳар се ҳамин роҳ хато аст. мо мехоҳем ки айни ҳол дар ҳамин масъала гап занем ки ҳамин бачаҳои мо рӯҳафтода нашаванд, яъне дар фиреби баъзе мошинникҳо нағалтанд. якум роҳеш ки истифода мебаранд ба тариқи фурӯҳое ки бор мебаранд ва бор меоранд. ҳамчун сеюм шафёр дар ҳамунҷа худшона ба қайд мегиранд, ба яъне границаи Россияро мегзаранд, медрӯянд. вақте гузаштанд, ино фикр мекунанд ки ҳамин границаи Россияро диромаданд, тамом. леки ӯҳо вақте медрӯянд, дар Федератсияи Россия ӯҳоро ҳамчун шафёр қабул мекунанд ва оно документ кардан наметавонанд. ӯҳо ҳар вақте ки агар хоҳанд бираванд документ кунанд, ӯҳода проблема пайдо мешавад. ба ҳамин хотир шуморо огоҳ мекунем ки ай ҳамин роҳ истифода набарен. ин буд якум роҳаш. ин ягон маъне надорад. фақат оное ки метавонанд ки меянд дар Россия ягон ҷойда кор мекунанд ки умуман берун намебироянд. мумкин ягон сех ҳам хел боша, ягон чизое ки умуман дар қабли ҳамин милисаҳо нағалтанд, мешавад. ҳаминода мешавад. лекин бозами ин ҳам дар вақте ки хона рафтанӣ мешаванд, серавно ва дар аэропорт ё визашон маҳкам мешавад, ё ки депортатсияшон мекунанд, ягон балода гирифтор мешавад. бароям хоҳиш мекунем ай ин роҳҳо истифода набарен. ин буд якум роҳаш. дигам роҳаш, бачаҳои мо роҳи дигам кофтесанд, ягон справкаи больничный мегиранд, яъне ки гӯё ки ҳамин шахс бемор аст. Федератсияи Россия барои табобат ягон оператсия кунӣ омад, ягон чашмшай, гӯшай, пошай, умуман ягон табобат карданӣ ба хотири табобат ба Федератсияи Россия дохил шудан мехоҳад. вақте дохил мешавад, фикр мекунад ки ман дохил шудам, тамом. инам ҳамин хеле ки масъалаи якумашда гап задем,
дар ҳамин масъала дохил мешавад, туд ворид мешавад, лекин ту дар кумит кардан наметавонӣ, бозам проблема сар мешавад. ва ино ҳам ҳамин хел метавонанд ки дар ягон ҷое ки вақти дохил шиданд дигар умуман берун набироянд, то дар қабҳи милисияву дар қабҳи ФМС, ФСБ дигараш нағалтанд. сеюм роҳе ки бачаҳои мо ёфтагиянд ба тариқи Украина меянд. Иншам як проблемаи махсуси дигар ки инҳо ҳам яъне ғайриқонунӣ ҳисобида мешаванд. ба ҳамин хотир ба ҳамаи бачаҳои мо мегӯем ки тоқат кунен, сабр кардан аз даст натиҳен. иншоалло ки ба наздикӣ ҳамаш хуб мешавад. ба чӣ хотир ин гапҳоро мегӯем ки медонем дар Тоҷикистон мақсад шояд кор намёбем, шояд камтар аз ҳисоби маблағ мушкилӣ дорем. ба ҳар ҳол ҳаёти худтонро дар зери хатар намонен. мием бефоида тай қарз қавула мемонем. ба ҳамин хотир айни ҳол камтар тоқат кардан дар кор, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. дар ҳамин ҳолат боз саволи сеюми бачакҳои муҷир ҳамияе ки кай границаҳо ҳуй мешавад. вақте мо ин роҳҳоро гуфтем ки роҳҳои нодурустанд, мақсад наен, риск накунен. сеюм саволшон ки кай границаҳо ҳуй мешавад ки мо бием. ин саволам ҳозираш саволе аст ки ҳеҷ як шахс ба ин савол ҷавоб дода наметавонад. ба хотири оне ки ҳозир ай тарафи медитсина бигирем, ҳозир Россия рекорд загия, мақсад ай ҳама бемории бисёртарин дар Федератсияи Россия бисёр шидеса ҳами беморӣ, яъне балнесаҳо даже дигар ҷо надоранд ки беморӣ қабул кунанд. баъзе балнесаҳош бисёр беморӣ бисёр дорад. ба ҳамин хотир медитсина пешниҳод мекунад ки наоборот ҳамра айсар маҳкам кунен, дигар границаҳоро полни маҳкам кунен. аз тарафи бизнес бигирем, мақсад одамои кордиҳанда, одамое ки ба бизнес масалан стройкаҳо, ино одамошон конечно ки намерасанд, қувваи корӣ намераса. ино пешниҳод мекунанд ки границаҳоро ҳуй кунен, то ки мо одамои коргарои худмона битонем биёрем, ай Тоҷикистон боша ё ки Озбекистон, ай куҷое ки набоша. вообщем дар Россия қувваи корӣ нарасидесай, вале бемориам авҷ гирифтесай. ҳозирашта аниқ ҷавоб дода намешавад, ҳеҷ кай ҷавоба наметавонад дода. ба чӣ хотир ки аниқ нест границаҳо ҳуй мешавад ё не. аммо ба ҳар ҳол мо умед мебандем ки границаҳо ҳуй мешавад, ба хотире ки уже зимистон шидеста, уже маълуме ки қувваи корӣ намераса. амири шаҳрам Сабиян инам пешниҳод кард ки уже мо да мигрант нарасидеса, бояд мигрант биёрем, яъне пешниҳодҳо бисёр ҳастанд. мо боварӣ дорем ки пешниҳодҳо қабул мешавад ва границаҳо ба ҳар ҳоле ки набоша ҳуй мешавад. кадом як условиҳо қатъӣ набоша ё кадом як чизҳое ки ҳуй мешавад ва башакҳое ки бекор ҳастанд ва кор мехоҳанд соҳиби кор мешаванд ва ба дохили Россия вуруд шуда метавонанд. ҳамин буд се саволи дигар. се саволе ки мо ба ин се савол ҷавоб додем ва як хоҳиши дигар дорем. се саволи шумо да ҷавоб дорем. мо як хоҳиш дорем ай бачакҳои худмон ки ҳозирашта ҳамин беморӣ камкам бо авҷ гирифтесай. намедонам ин ҳақиқат дорад надорад, ба ҳар ҳол авҷ гирифтесай. дар имена дар метроҳо бисёр сахт гирифтесанд маска монданаву перчатка кашиданав. ба ҳамин хотир ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем ба хотири худтонай, ба хотире ки лишни расход накунен. ҳамо вақте вориди метро шиданда дар мудамира бисёри вақт меистанд, ҳам перчаткаҳотонро маскаҳотонро бикашен. вақте ворид шиден метавонед снимат кунед перчаткаҳотонро. имена перчатка доз часпидан 5000 штраф. хайку маска аксарият ҳозир мондесанд, ба ҳамин хотире ки штраф бисёр шидеса. ба ҳамин хотири перчаткаам штраф кардесанд, так что огоҳ бошен. ай шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамин перчаткаҳотонро вақте дохил мешен бикашен ва ворид шиден метавонен ки сниматш кунен, ки ба шумо ягон зарар вай нарасонда. нақапан штрафтон накунанд, 5000 штрафшон. мо ҳатто як дӯсти моро қапидан штраф карданд. мо метавонем ки сурата дариҷа нишон бидем ки дар асл ҳамин штрафа моро карданд. хай баъзеҳо пайдо мешаванд ки шояд ай рӯи надонистани урусӣ, бале урусиам надонистанаш ваҷ не ки шумо ҳамат медонед ки ҳамин бачаҳои худмонро бисёр ғам доистанд. ҳозиро ино ҳамаш аз ҳисоби ҳамин пандемия ҳамаш
гушна мондагӣ дигар суми муҳоҷироро дидагӣ ки нестанд, бисёр гушна мондагиам. Ба ҳамин хотир эҳтиёт кунед, ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. Эҳтиёт ними ҳаёт. хуб, саломат бошед. албатта дӯстон, чӣ хеле ки гӯш карден. Инам хеле видео буд. Боқӣ сарбаланду хунобод бошем. Видеоҳои дигари моро интизор бошед. Худо нигаҳбонтон бошад то видеои оянда.